аслиддин султонов сармураббии дастаи мунтахаби таеквондо ИТФ ва кикбоксингро мо чеҳраи навбатии барномаи як рӯзи варзишгар интихоб намудем. оғози рӯзи қаҳрамонии навбатии барнома бо бурдани фарзандон ба мактаб шурӯъ мешавад. ба андешаи эшон ҳар як шахс новобаста аз самти фаъолияташ бояд тарбия ва назорати фарзандонро аввалин дараҷа ҳисобида барои рушди зеҳниву ақлияшон кӯшиш намояд. номбурда дар нақшаи рӯзмарраи худ бурдани писаронаш ба мактабро аввалин дараҷа медонад. аслан дар фаъолияти варзишиаш ҳам вақти бештарро барои тамрин додан ба наврасон ҷудо намудааст. акнун ки нақшаи аввал иҷро шуд, мо бо қаҳрамони барнома роҳ гирифтем ба самти толори варзишие ки аслиддин ба шогирдон дарси таеквондо меомӯзад. аз мактаб то толори варзишӣ тақрибан 30 дақиқа роҳ буд. бо истифода аз фурсат мо бо эшон вобаста ба кору пайкораш суҳбат намудем. من ورزشگر بودم و بعد فدراسیون روسیه رفتم اونجا با یاردمچی استاد شدم. یاردمچی که اونجا من با خیلی چیزا از خود کردم. پیش حکیم سعید یخیف در اومدم و کس من با گفتن که خیلی نورسون رو میتونم تربیت درس گذرونی با من خودم یاردم میکنم. گفتن خیلی چیزا در یاردم کردم. ای کامیرا دیده خیلی فریاد کرده چیزی که نمیفهمیدگی چیزای مرا اساسگذاری فدراسیون میرسید یخیف تکواندو خیلی چیز رو با من رسوند. روزی کاری ما که ایسر سر میشد 1.5 ساعت پس گروه ها علیش میشم. یک تالور با نورسون سینی سالی 6 ساله تا سینی سالی 12 13 15 ساله مشق میکنم. اساس کاری من مربیگی می باشد. پس از نزدیک 30 دقیقه ما با مکانی که در آنجا اصلیدین با شاگردان درس تایکواندو میگوید رسیدیم. در این زمان ساعت 9:20 دقیقه بود. дар соати 9:30 қаҳрамони барнома бояд ба кори мураббигиаш шурӯъ намояд, вале то он ӯ дафтари гурӯҳро аз назар мегузаронад. рӯзи кори мо ҳамин дафтари корӣ сар мешавад. мо ба қайд мегирем кӯдакҳоро дида мебуроем ки ҳаст ки нест дар дарсо. бо ҳар рӯзе ки мо дарсо ки пеш аз гузаштан инҷа ба чиз мегузаронем, гузаштани дарсоро мо қайд мекунем. асосии дарси имрӯзаи мо дарси ҳимоя. аслиддин султонов аз соли 2016 то соли 2019 ҳамчун сармураббии дастаи наврасони таеквондо ва кикбоксинг, таеквондо ИТФ ва кикбоксинги ҷумҳурӣ буд. дар ин муддати корӣ тавонист бо шогирдон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, хусусан чемпионати ҷаҳон иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас даст биёбад. баъд аз нишон додани натиҷаҳои назаррас номбурда соли 2019 ҳамчун сармураббии дастаи мунтахаб интихоб гардида то ба ин дам дар ин самт фаъолияти мураббигӣ намуда истодааст. дар ин росто ҳам номбурда ба натиҷаҳои назаррас расидааст. далели гуфтаҳо метавонад чемпионати ҷаҳони соли ҷорӣ бошад ки дар он дастпарварони мактаби таеквондо ИТФ-и кишвар тавонистанд 3 нишони тилло, 4 нуқра ва 9 биринҷӣ ба даст биёранд. соат 9:30 дақиқа замоне ки тамринҳо шурӯъ мешаванд.
то оғози машқи таеквондо мураббӣ бо шогирдон суҳбат намуда давомотро дар дафтари корияш қайд менамояд ва пас он ба тамрин кардан иҷозат медиҳад. баъд аз амали зикр гардида тамрин шурӯъ шуд. Чун анъана қабл аз машқҳои асосӣ мураббӣ бо шогирдон машқҳои бадангармкуниро мегузаронанд. аз 1 соату 30 дақиқа вақти тамринӣ гуфтан мумкин ки қариб нисфашро амалҳои гарм намудани бадан ва иҷрои машқҳои сабук ташкил медиҳад. тавре то шурӯи тамрин Аслиддин иброз намуд, тамрини имрӯзаи гурӯҳи аввали тамринӣ аз 3 қисмат иборат аст. қисмати аввал гарм намудани бадан, қисмати дуввум тамрин додани дасту по ва сеюм омӯхтани усулҳои ҳимоявӣ. ҳоло бошад тамрини ин гурӯҳ ба қисмати дуюм расидааст. пас аз ба анҷом расидани қисмати дуюми тамрини Аслиддин Султонов бо шогирдон амалҳоеро иҷро намуданд ки ба қавли қаҳрамони барнома ин барои рафъи хастагӣ ва омода шудан ба марҳилаи сеюми тамринӣ иҷро мешавад. баъди 1 соати тамринӣ қисмати сеюми машқи таеквондо шурӯъ шуд. дар оғози тамрин мураббӣ аввал ҳаракатҳои лозимаро ба шогирдон меомӯзонад ва пас он шогирдон усулҳоро иҷро менамоянд. хеле ки даст кати кор карден зарба ҳам хе по кати ҳозир кор мекунед. як дастуна мечаспонад, дуюм дасти пешангиша мебардорад. фаҳмидасе? ман ҳам хе местам. не даст ман нишон метам. куҷо бояд ёд гирад задана. поша куҷо партофта наёд гирад. як бор вай мезанад, як бор ман мезанам ина. часпон, часпон, часпон. فهمیده؟ فهمو؟ خستیم مو نزدیکی شدگی مینا помага бардору мусу мерава. бояд занам сарашда бова мезана я бор
Хоп. Ну удар. برای نزدیک کار کردن وقتی که ضربه میزنید دست کتی پورا برداشته میشه. دست پوش باید ای دو طرفی سر باید ایستاد. وقتی که دست پوش میزنید شما پاتون میبردید و میزند. یا برما میزنید یا برما میبردید پوشا. مسافه باید نزدیک باشه. فهمیدین؟ رسو. رفتیم کار کردیم. برداریم باید خیلی زدن در کار. دست پوش زدن در کار ده. بردار. اینا نه. برا. چرا؟ کمه؟ اساس بین. و استیلو سپارینگ کار میکنه. فهمیدین؟ مسافه را قپیده نزدیک قپیدن در کار دوری ایستادن در کار نیست. فهمو؟ رفتیم. دست کتی کار کردن ضربه را نشون دست کتی نشون دادن پا کتی نشون دادن آجی شما تکرار کردین کجا زدن در کار آمد کار نکردستی کنی مسافه را نزدیکتر دست کتی هوب پریده پوش نزن ساعت 11. дар ин вақт тамрини гурӯҳи аввале ки Аслиддин Султонов ба онҳо дарс мегӯяд ба итмом мерасад. дар фарҷоми тамрин мураббӣ бо шогирдон як суҳбати кӯтоҳ намуда ба тамрини ин вақта нуқта гузошт. варзишгаро машқ мекунанд мо ваёро ҳатман дар ҳамин толор мо ваёро ҳар як чойрак рӯзномаашона дида биромада баъд оз алоқхоное ки мактабхонаи бо варзишгарои беҳтарин ки дар ин толор машқ мекунанд ваёро мо нишон медиҳем ки ҳам дар варзиш алоқхон ҳастанд ҳам дар мактаб чуна нағз нишон медиҳанд баҳогиришон беҳтар аст ва ё яхело ки ҳастанд ки безеб мехонанд алоқхонаро ки мебинанд ҳаракат мекунанд ҳар як чойрака мо дар ин толор мо ҳатман назорат мекунем дар ҳолате ки чойракшон ки ислоҳ нашавад мо ҳатман камарбандшона пас мекунем ки ва ё ислоҳ кунанд. гурӯҳи дигаре ки Аслиддин ба онҳо дарс мегӯяд дар соати 13:30 ба толор меоянд. то он мо бо Наргиз Набиева ноиби президенти Федератсияи Таеквондо ИТФ ва кикбоксинг атрофи масъулиятшиносии Аслиддин Султонов дар кори мураббигиаш суҳбат намудем. ҳамчун мураббӣ ҳамчун устод ӯ як шахси фидоӣ аст. аз саҳар аз субҳ мо фақат ҳамеро мушоҳида мебарем ки ӯ дарсои худашро мегузаронад машғулиятҳои варзишиашро ва то кӯдаке ки падару модараш оварда ба ӯ меспоранд ва ӯ баргашта ба падару модараш наспорад ӯ аз толор берун намешавад. бисёр шахси ҳам хоксор аст ҳам ғамхор ҳаст ва умуман бисёр хислатҳои хуби инсонӣ дорад ва ҳамчун коргар гӯем ё ҳамчун мутахассиси варзиш солҳои охир бисёр натиҷаҳои баланди варзиширо ба даст овардааст ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ӯ бисёр нисбати худаш бисёр кор мекунад ва малакаю маҳорати худро ҳамчун мураббӣ баланд мебардорад. қисмати дуюми кори мураббигии Аслиддин ин тамрин додан ба дастаи мунтахаби ҳам калонсолон ва ҳам наврасон мебошад. дар ин вақти сабт соат 14 буд ва қаҳрамони барнома тамринҳоро бо тими якачин шурӯъ намуд.
ин қисмати машқ ҳам бо иҷроиши усулҳои махсусе ки барои омода намудани бадан ба тамрин пешбинӣ шудааст шурӯъ шуд. гуфтан ба маврид аст ки аксарияти таеквандочиҳое ки узви дастаи мунтахабанду айни ҳол ба тамрин машғуланд, чанде пеш аз чемпионат ва ҷоми ҷаҳон ки дар Беларусия баргузор гардид омаданд. аз ин рӯ тамринҳояшон дар ин рӯзҳо нисбатан сабук мебошад. қисмати охири тамрини ин гурӯҳи тамринӣ ҳам бо коркарди зарбаҳо бо якдигар сурат гирифт ки ин қисмати тамринӣ ҳам наздики 40 дақиқа давом кард. Одного из самых лучших тренеров – это Аслидин Султанов. И спасибо ему за то, что он воплотил мою мечту в реальность. То есть я очень хотела попасть на чемпионат мира, и он это сделал. Я попала на чемпионат мира и поднялась на пьедестал, и подняла флаг нашей страны. Я очень горжусь своему тренеру, потому что я могу ему довериться. За столько времени он мне стал самым близким моим человеком. Стал моим вторым отцом, можно сказать. Сеем гурӯҳе ки мо дарс мегзаронем дастаи якачӣ мо ба кӯмак мерасонанд. Ин амалро онҳо барои таҷрибаи худ мегзаронанд. Хезин. бо гурӯҳи сеюм дарс дар толори дигар гузаронида мешавад. аслан ин соатҳо барои наврасони вақт ҷудо шудааст ки мехоҳанд дар як рӯз 2 маротиба тамрин намоянд. معلم ما خیلی خوب است، با ما خیلی خوب درس می‌دهد، کمک می‌کند و در وقت‌های چمپیونات برای همه درس‌هایی که тренермон می‌دهد ما به خاطر اون یکم جاها می‌گیریم. بسیار اهمیت می‌دهد که کودک می‌خواهد مشق کردن یا نه. اگر نخواهد ягон хедилашро меёбад. агар ки хоҳад бо ҳамон кӯдак бисёртар машқ мекунад, техникаро хушрӯ мекунад, бо ҳамон хеле бисёр кор мекунад. қисмати сеюми фаъолияти мураббигии Аслидин Султонов аз соати 16 то 17:30 давом мекунад. тибқи нақшаи корияш номбурда дар соати 18 ба фаъолияти рӯзмаррааш дар коргоҳ нуқта гузошту мо бошем ба сабти барнома. дар фаъолияти минбаъдаи Аслидин Султонов барояш барору комёбӣ таманно дорем.